Ҳамарӯза аз гузаргоҳи сарҳадии байналмилалии Патари шаҳри Конибодом садҳо нафар аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба хоки Тоҷикистон ворид мешаванд. Бо мақсади пешгирии паҳншавии бемории коронавирус дар гузаргоҳи мазкур аз ҷониби кормандони Маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ ва табибони сироятшиноси беморхонаи шаҳрӣ навбатдории шабонарӯзӣ ба роҳ монда шудааст. Нафароне ки тавассути ин гузаргоҳ ба Тоҷикистон ворид мешаванд, таҳти назорат ва муоинаи табибон қарор мегиранд. Гузаргоҳ тамоми шабонарӯзӣ 24 соат инҷа мутахассисои тамоми соҳаи тиб, аз он ҷумла назоратчиҳои маркази назорати сироятшиносо навбатдорӣ мекунанд. Албатта, охира вақт 24 соат мо дар инҷо корҳои пешгирикунандаро ба роҳ монда шудагӣ. Бино ба иттилои масъулин, дар ҳудуди шаҳри Конибодом ду гузаргоҳи сарҳадӣ, яке Патар ва дигаре Равод мебошад, ки то имрӯз ягон нафар бо нишонаҳои ин беморӣ ба қайд гирифта нашудааст. Дар ҳудуди беморхонаи марказии шаҳр бошад, минтақаи карантинӣ ташкил карда шудааст. Минтақаи мазкур пурра барои пешгирӣ ва таҳти назорати табибон қарор гирифтани беморон ва ё шахсоне бо нишонаҳои коронавирус гумондоршуда пешбинӣ гардидааст. Ҳуҷраҳои табобатӣ бо таҷҳизот, доруворӣ ва шароити зарурӣ барои муваққатан зери назорат қарор додани ашхоси нишонаи бемории коронавирус дошта омода мебошад. Албатта, то имрӯз ҳамарӯза ин масъала дар мадди назари диққати ҷалби ҳамаи мо, роҳбарият, қарор дорад. Инчунин аз тарафи ҳукумат низ ҳамарӯза диққати махсус дода мешавад. Як нафар то имрӯз шахсе, ки аз дигар ҳамин давлатҳо ворид шудааст, як нафар интиқол карда, бистарӣ карда шудааст, ки давоми 14 рӯз он шахс таҳти назорати ҷиддии духтурон қарор дошт. Дар ин ҳолат ягон маротиба ҳолати баданаш, ҳарорати баданаш баланд нашудааст. Дар ҳолати қаноатбахши хуб ба хонааш баъди 14 рӯз ҷавоб дода шуда, дар 14 рӯзи дигар дар таҳти назорати духтури тибби оилавӣ ва сироятшиноси минтақа қарор дорад. Айни ҳол хуб аст. Ҳудуди минтақаи карантинӣ аз беморхона бо деворҳои баланд ҷудо карда шуда, дар ҳолати бистарӣ гардидани беморони гирифтори коронавирус аз ҷониби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ навбатдории шабонарӯзӣ низ ташкил карда хоҳад шуд. Дар шӯъбаи қабули беморхона низ тадбирҳои пешгирикунанда андешида шудаанд.